ҳунарнамоӣ кунӣ. Банд набанде, илтимос, бачаҳоҷон, банд набанде. Пиёда берако, пиёда берако. Як қанд зазуро, як қанд пиёда берако, бача. Як қанд табза кашоро, ана бита ҳунарнамоӣ ку. Байрақ ҳайки қанду табза, ҷон тагар дод. Ана бита ҳунарнамоӣ ку. Суҳроб Човандоз аз ҷамоати Ясман, деҳаи Мазор. Табза Човандоз. Рустамҷон Човандоза кардима. Рустам Човандоз аз ҷамоати Ясман, деҳаи Ҳисорак, бо аспи акаи Муқим, лақаби асп Булули Девона. Қанд табза, қанд табза, ана та баровард кунӣ. Як қанд табза ба. Як қамчиниш ки, Рустамҷон. Е, Рустамҷон. Давом дорам, мараи модай. Кашак омад, бародаро. Одамой бишабшу, амора буброяна амиҷо бишабшу. Об шабшу буброя. Бо аспи худаш Арабча, як қанд шабзана. Нақдин Човандоз ҳунарнамоӣ дора бо аспи Қарача, як қанд шабзана, як қанд шабзана. Як қанд шабзана Нажмин Човандоз. Як қанд шабзана, як қанд шабзана, як қанд шабзана. Бо аспи акай Маҳмад Боқӣ ҳунарнамоӣ кард. Акай Наҷмиддин, хуш омадед. Қанд шабзана, хеле ҳунарнамоӣ хуб кард. Барои мобайн бачо, ана бита ҳунарнамоӣ кунӣ. Як қанд табзана, як қанд табза, ана бита такё ку, ана бита як қанд табзана. Кор бе ҷанг ҷанҷол, бачаҳо, ҳунарнамоӣ кунӣ. Ами ёри таҷили дар ҷоям я бача. Қанд табза, бача. Асалдин Човандоз, қанд табза. Қанд табза, қанд табза. Асалдин Човандоз, Човандоз ноҳияи Рашт. Маърифӣ кунем акай Асалдин аз ноҳияи Рашт, бачаи акай Маҳмад, кличкаш Қасоб. Саман суворай, кличкаша на медунам. Аспи ки, ака? Аспи акай Маҳмади Қассоб. Чомади, барои азиз, чомади, чомади. Лақаби асп Ситораи Рахш шудааст, бачаҳо. Рашт, Рашт. رودم شیوه ازاری و کشوری من، سروری من، کشوری من، سروری من. دوری من، دورانی من، ای بخت به پایانی من. دوری من، دورانی من، ای بخت به پایانی من. مبارک شهریاری حسن شاهی، وطن داره، وطن داره، وطن داره. کشوری من، سروری من. Қарсак омад бародару. Расулов. Ана баша бисмилла, ана бисмилла бача. Қанд туабзане. Ой да ҳунарнамоӣ кунӣ. Ака азиз ана ин ҳунарнамоӣ кунӣ. Қанд табза. Қанд. Човандоз аз шаҳри Кӯлоб даст азиз Човандоз аз шаҳри Кӯлоб кашид дорад. Қанд табза. Қанд табза. Қанд табза. Човандоз захмӣ шид бародаро. Мулло Човандоз аз номи начальники ноҳияи Тоҷикобод як қолин байрақ барои мобайн як телевизори кори калон. Акай марди хуш омадӣ, хуш омадӣ. Ина Човандоз хест созай. Хуш омадӣ. Ана ҳунарнамоӣ кардӣ. Қанд табза бача. Ҳунарнамоӣ кунӣ, бохабар бошӣ, якдигариро ҳурмат кунӣ. Бачаҳо байрақҳо агар ҳаром бошанд байрақ бирӣ, агар ҳалол бошанд вара биёед. Бачаҳо агар байрақҳо партофтагӣ бошанд бачаҳо агар байрақ партофтагӣ набошад занозан накунед дамораи мобайн. Бачаҳо агар байрақҳо партофтагӣ набошанд мараи мобайн сарозан накунад, дода шалфар накунед. Назира. Назир Човандоз бузкашӣ дора бародар. Бачаҳо илтимос набанде чилбир банд резангуна бастан маъна қатъиян илтимос. Дига ҳунар та ҳунар намоӣ ки. Маҳмадло гирифтуш. Маҳмадло Човандоз ҳунарнамоӣ дорад. Қанд шабзана ин молодец. Маҳмадло, Маҳмадло Човандоз. Уна да Маҳмадло. Чилбир маъна қатъиян илтимос. Акай Собир молодец, қанд табзан. Акай Собир ҷона. Ҳунарнамоӣ хуб каса, қанд табзан. Ана ана та Собир Човандоз ана бита як бар тайфон кунӣ. Ин ав ҷемпрошу як хилаф дастан фикр кам Маҳмадло. бача беминаи марара бирмадӣ. Аспонда бисёр шуда пиёда кӯдако илтимос. Ҳамин бозиро хирек накунед, асп ҳамин мия мезана яктата маҳим мешӣ. Илтимос. Бузкашак дар Идибек човандозай бародаро. Идибек човандози ноҳияи Рашт, ҷамоати Ҳоид, деҳаи Ҳоид бо аспи худаш. Ҳамин Идибек мегӯям ман буз мегирам. Хамби. Е қанд тоқзане човандозои азиз. Қанд тоқзане. Хуш омадед меҳмонои азиз. Бирафт. Идибек бачаҳо мараи мобайн. Ҳаракат кунед бачаҳо. Беҳад остасу биз кашидаистед. Бирафт тарафи ғарб рафт. Коре накунед ки ҳамҷа пакҳо бисёр боз. Бузкашак дар Маҳмадло човандозай бародаро. Човандози ноҳияи Рашт, ҷамоати Ясман, деҳаи Ҳисорак. Бузкашӣ дорад. Маҳмадло човандоз ҳунарнамоӣ дорад. Маладес қанша бизана аз ҷамоати Ясман, деҳаи Ҳисорак. Бачаи Ҳоҷи Мусо. Э қанд табиза! Э биза! Э қанд табиза бача! Э бача! Э бача! Қанд табиза! Ана қанара мехӯри! Инара мехӯри! Як бор тағйир карда! Қанша бизана! Бачаҳо ёғма тамай фақат банд безангу қошизи набанде. Ёғма куне як бар тапо куне ош душава. Чӣ ҳунар дори ҳунарнамоӣ кунӣ? Нахоҳ бом банди аз пазур бикӣ. Ана бита ҳунарнамоӣ кунӣ. Қанд табза Маҳмадло. Бачаҳо ҳамаи човандозоро бохабарӣ мекунем ки банд бастан да эзангу бастан чилбир да қоши зин 3-4 круг бастан маъна аст. Бузкашак дар Маҳмадло човандозай бародаро. Човандози ноҳияи Рашт. Ана хуб кард. Ҳама ҷои қанд табза Маҳмадло. Э қанд табза! Э қанд табза! Э шер! Алло! Мулишда сига чак жа даид куа. Я мулишда ана қанша бизана. У худаш даракша меоя. Элон дар меҳмоно хуш омаде. Мараи мобайн дар номи аспи Ҳоҷи Ҷамшед ба номи мушки сия 50 сомон. Давом бача. Хуш омаде меҳмонони азиз. Бачо барои мобайн дайр мети 500 сомон аз номи раиси ҷамоати ҳоӣ ҳунарнамоӣ кунед Шарифзода Умед ба номи акаи Ҷамшед аспиш 500 сомон мондааст. Кадре партофтааст диёя пеши баландиёку. Човандози ноҳияи Тоҷикобод, ҷамоати Нушоб. Хуш омадед меҳмонони азиз. Раҷаб човандози напартов. Ҷамоати Нушоб. Куай Маҳмадло? Маҳмадло, Маҳмадло човандоз, човандози ноҳияи Рашт, ҷамоати Язман, деҳаи Ҳисорак. Аспи хичаю? Акай Маҳмадло човандоз, бача акай Ҳоҷи Мусо аз ҷамоати Ясман, деҳаи Ҳисорак маратара гузарондааст солима ҳалол. Аспи акай Мутаҳаддин аз Сайрон дараи дуруни ҳалол 500 сомон. Хуш омадед имрӯз. 500 сомон гирифт. Лақаби аз баро. Акай Ҳоҷи Тоӣ дар номи тояш як моли зинда мобайн байрақҳо як кунед. Лақаби аспаш Антон.